нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳроб Шоҳдавлатзода ва Соро Холиқназарова. Салом. тоҷикистон дар бозиҳои олимпии Париж 2024 барои соҳиб шудан ба медалҳои олимпӣ боз як қадами устувор гузошт. варзишгари хушноми тоҷик Давлат Болтаев дар рақобати даври чорякниҳоии бозиҳои олимпӣ дар риштаи бокс рақиби пурқуввати ирландии худро шикаст дода роҳашро ба марҳилаи навбатии мусобиқа ҳамвор намуд. шарҳи ин рақобати ҷолиб дар таснифи ҳамкорони мо. майдони Норд Париж арена дар шаҳри Парижи Фаронса имшаб ҳолу ҳавои Осиёи марказиро дошт. Зеро варзишгарону мухлисон аз се кишвар Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Қазоқистон дар вазни то 92 килограмм барои баромадан ба марҳилаи нимниҳоии бозиҳои олимпии тобистонаи Париж 2024 ба майдони рақобат баромаданд. бахусус дар ду рақобати ахир миёни ҷуфти муштзанон Лазизбек Муллоҷонов аз Ӯзбекистон ва Кено Марлей Мачадо аз Бразилия ва низ Давлат Болтаев аз Тоҷикистону Ҷек Марлей аз Ирландия иштирокчиёни марҳилаи нимниҳоии ин вазн дар бозиҳои олимпӣ муайян мешуданд. нахуст Лазизбек роҳашро ба даври мазкур ҳамвор карда навбат ба варзишгари тоҷик расид. Давлат Болтаев дар муқобили варзишгари бособиқа ва соҳибунвони аврупоӣ Ҷек Марлей ба муҳориба пардохт. ин рақибаш нисбат ба рақиби даври ҳаштякниҳоӣ бо таҷрибатар ва қавитар ба назар мерасид ва маълум буд ҳайати мураббиён ва худи Болтаев ба ин нерӯсанҷӣ бо нақшаи хос омада буданд. Болтаев тибқи нақша пеш мерафт ва нақшаи мураббиёни муштзани тоҷик кор доду дар даври аввали нерӯсанҷӣ Болтаев дастболо гардид. даври дуюми нерӯсанҷӣ ҳам таҳти контроли Болтаев баргузор шуда ӯ ҳадафрастар буд ва даври дуюмро ҳам ба нафъи худ ба анҷом расонид. мухлисону дастандаркорони варзиши меҳан низ дар толори Норд арена дар нимашабӣ ҳузур доштанд ва Давлат Болтаевро бедастгирӣ намонданд. ҳамин тавр даври таъинкунанда низ Давлат Болтаев ба иштибоҳ роҳ надода рақобатро хотима бахшид. аз 5 доварӣ дар майдон буда 4 нафар Давлат Болтаевро ғолиби нерӯсанҷӣ дониста ҳамин тавр муштзани тоҷик ки қаҳрамони бозиҳои осиёӣ мебошад як қадами устувори дигар ба самти унвони қаҳрамони олимпӣ бардошт. шодиву нишоти мухлисон ва масъулони варзишии кишвар ва низ масъулони федератсияи бокси ватанамон воқеан диданӣ буд ва ҳама ин варзишгари номовари тоҷикро ба ин пирӯзӣ ва муваффақияти арзишманд аз наздик табрик мегуфтанд. мо бо мураббиам нақшабандӣ карда ин нақшабандиро ман иҷро кардам. мо ҳама якҷоем, як оилаем, як мардуми тоҷикем, бояд ҳамдигарро дастгирӣ кунем. ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. ҳазор раҳмат. воқеан муборак аст аз номи тамоми варзишгарону ҷавонони Тоҷикистон ба мардуми шарафи Тоҷикистон ва ба тамоми ҳаводорони варзишгари номдори мо Болтаев муборак мегем ин роҳкушоиро, ин дастовардро, ин музаффариятро. воқеан ҳам қаҳрамонӣ нишон доҳанд. он омодагии ҷиддие ки то ин давра дида буданд дар майдон дар рақобат бо рақиб нишон доданд ки воқеан ҳам нерӯи тоҷикӣ, мушти тоҷикӣ, зарбаи тоҷикӣ анъамин аст ва мо аз ҷасорат, матонат ва садоқати баланди Болтаев бовар дорем ки дар марҳилаи минбаъдӣ сари миллату парчами миллата боло мекунад. ба ҳама мардуми Тоҷикистон муборак бошад ин музаффарият таҳти ҳамун шиёри зебои пешвои миллат ки ҳанӯз музаффариятҳо дар пеш аст, Тоҷикистон ва пеш. мехостам сараввал мардуми ҷумҳурии Тоҷикистонро барои ғолибият табрик бигӯям. ман дида истодам ки мухлисон тамоми мардуми тоҷик моро дастгирӣ кардаистанд ва аз фурсати истифода аз ин фурсати муносиб истифода бурда ба сарвари муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ ва сарпарасти раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ изҳори сипос мегӯям. муборак бошад, ғолибият муборак бошад. ғалаба ба тамоми мардуми Тоҷикистон муборак шава. ин ҳамаш заҳматҳои шабонарӯзии пешвои муаззами миллат ва муҳтарам раиси шаҳр мебошад ки тамоми шароитро барои варзишгарон муҳайё кардагианд. Тоҷикистон ба пеш!
ҳамин тавр имшаб барои тими олимпӣ ва арсаи варзиши тоҷикистон шаби бобарору умедбахше шуд. аз лиҳози ҷуғрофӣ тоҷикистон дар осиёи марказӣ дар саргаҳи муқобила бо терроризму экстремизми байналмилалӣ қарор дорад. ҳамин аст ки таваҷҷӯҳ ба ин масъала дар кишвари мо хеле зиёд аст ва дар сатҳи давлатӣ ҷиҳати мубориза бо ин хатари глобалӣ заминаи ҳуқуқӣ фароҳам оварда шудааст. стратегияи муқовимат ба экстремизм ва терроризм дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2021-2025-ро ин навбат масъулони прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон бо кормандони вазорати фарҳанг муҳокима карданд. дар вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон вобаста ба стратегияи муқовимат ба экстремизм ва терроризм дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 семинари омӯзишӣ баргузор гардид ки дар он намояндаи прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон ва роҳбарони сохторҳои вазорати фарҳанг иштирок карданд. дар чорабинӣ зикр гардид ки стратегияи муқовимат ба экстремизм ва терроризм дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳое ки дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 26 январи соли 2021 дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон зикр гардиданд, мутобиқ ба иқдомоти тоҷикистон доир ба амалисозии стратегияи глобалии зидди террористии Созмони Милали Муттаҳид ва қатномаҳои Шӯрои амнияти Созмони Милали Муттаҳид қабул гардидааст. иттилоъ дода шуд ки стратегия мақсад, вазифа ва самтҳои асосии сиёсати давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро дар соҳаи муқовимат ба экстремизм ва терроризм муайян намуда ба муттаҳид намудани тадбирҳои мақомоти давлатӣ, мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳот, ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ ва созмонҳои байналмилалӣ равона шудааст. таъкид гардид ки ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти давлатӣ, ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ ва созмонҳои байналмилалӣ оид ба иҷрои стратегияи мазкур, инчунин назорат ба рафти амалишавии он аз ҷониби прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон анҷом дода мешавад. соли 2024 дар ҷумҳурии тоҷикистон соли маърифати ҳуқуқӣ эълон шудааст. ҳадаф аз ин иқдом баланд бардоштани донишу маърифати ҳуқуқии аҳолӣ ва ба ин васила беҳтар кардани раванди қонунмеҳварӣ дар мамлакат дониста мешавад. дар шӯъбаи минтақавии Бонки Миллии Тоҷикистон масъулони прокуратураи шаҳри Кӯлоб бо роҳбарони ташкилотҳои қарзии молиявӣ дар минтақаи Кӯлоб фаъолият дошта вобаста ба соли маърифати ҳуқуқӣ мулоқот карданд. дар ҳама давру замон асоси пешрафти ҷомеаҳои мутамаддин риояи қонуну қоидаҳои инсонпарвар дониста мешавад. дар ин замина баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ ва тавсеяи донишҳои ҳуқуқӣ аз ҷумлаи масъалаҳои муҳими ҳаёти имрӯза ба шумор рафта, давлату ҳукумати мамлакат таҳти роҳбарии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон санадҳои меъёрии ҳуқуқии муҳим ва барномаҳои алоҳидаро таҳияву қабул намудааст. зимни баргузории як ҳамоиш дар шӯъбаи минтақавии Бонки Миллии Тоҷикистон бо иштироки прокурори шаҳри Кӯлоб мушовири дараҷаи якум Ғанизода Мансур бо роҳбарони ташкилотҳои қарзии молиявӣ дар минтақаи Кӯлоб фаъолият дошта аз рӯи масъалаҳои вобаста ба эълон гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ роҳандозӣ шуд. таъкид гардид ки иқдоми наҷиб яъне соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардидан ба дурнамои неки таҳкими низоми демократӣ, ҷомеаи адолатпарвару ҳуқуқмеҳвар ва қонунсолор мусоидат менамояд, зеро ҷомеае ки ба инсонҳои бо маърифат ва тарбият дида такя мекунанд аз шикасти ирода ва таназзул эмин буда ва пирӯзии сартосарӣ ноил мегардад. дар ин нишаст ҳамзамон баромадкунандагон вобаста ба амалишавии барномаи давлатии муқовимат ва ҷинояткорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2030, стратегияи давлатии муқовимат бо коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ва стратегияи муқовимат бо экстремизму терроризм дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021
21-2025 маъруза карданд. масъулини прокуратура ва шуъбаи минтақавии бонки миллии тоҷикистон дар шаҳри кӯлоб оид ба масъалаҳои болозикр фикру андешаҳои худро баён намуда аз кормандони ташкилотҳои қарзӣ ва филиали бонкҳои давлативу хусусӣ даъват ба амал оварданд ки дар мубориза бо терроризму экстремизм бо ниҳодҳои қудратӣ ҳамкорӣ намоянд. зимнан таъкид шуд ки имрӯз дар мамлакат вазъи ҳуқуқии тамоми соҳаҳо ба санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ танзим гардида таҳким меёбанд ва мавҷудияти базаи мустаҳками қонунгузорӣ рушди пайвастаи соҳаҳои мамлакатро таъмин намуда ба омилҳои асосии инкишофи ҷомеаи шаҳрвандӣ заминаҳо мегузоранд. таъкид карда шуд ки дар ҷумҳурии тоҷикистон барои баландбардоштани маърифати ҳуқуқии табақаҳои мухталифи ҷомеа тамоми чораҳои заруриро амалӣ намуда дар ин самт барномаи сеюми таълим ва тарбияи ҳуқуқӣ барои солҳои 2020-2030 амалӣ шуда истодааст. барномаи мазкур дар шароити кунунӣ бағоят муҳим буда зарур аст ки муқаррароти он ва дар ин замина муқаррароти қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон дар байни қишрҳои гуногуни алоҳидаи мамлакат аз ҷониби масъулини мақомотҳои дахлдори давлатӣ ва ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ мунтазам тарғибу ташвиқ шаванд то ба ин васила маърифати ҳуқуқии шаҳрвандони мамлакат боз ҳам боло бардошта шавад. дар фарҷоми ҳамоиш вобаста ба масъалаҳои болозикр миёни маърузатчиён ва иштирокдорон саволу ҷавоб сурат гирифт ки ҳозирин бо истифода аз иштироки мутахассисони соҳа ба саволҳои худ ҷавобҳои мушаххас гирифтанд. дар моҳҳои январ-июни соли 2024 дар тоҷикистон тамоюли мусбати рушди иқтисоди миллӣ нигоҳ дошта шуда раванди афзоиши ҳаҷми истеҳсолот дар аксар соҳаҳои воқеии иқтисоди миллӣ идома ёфт. дар ин давра суръати рушди иқтисодии кишвар дар сатҳи 8.2% таъмин шуда ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба 61.7 миллиард сомонӣ баробар гардидааст. дар нишастҳои хабарӣ сохторҳои молиявӣ ва тиҷоратию содиротии мамлакат ҳамаи дастовардҳои иқтисодию иҷтимоии 6 моҳи сипаришуда ба мақсаднок амалӣ гардидани нақшаҳои ҳукумати мамлакат нисбат дода шуд. 3000 нафар корманди корхонаи воҳиди давлатӣ бонки амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон амонатбонк дар нимсолаи аввали соли 2024 ба зиёда аз 16000 корхонаву ташкилот 836000 нафақагир ва 2.4 миллион нафар амонатгузор тавассути 75 филиал ва 548 маркази бонкӣ хизматрасонӣ намудааст. бино ба иттилои роҳбарияти бонк то ин давра дороиҳои бонк 7.9 миллиард сомониро ташкил дода уҳдадориҳои он 7 миллиард сомонӣ мебошад. ба иттилои масъулин ин нишон дод нисбат ба ҳамин давраи соли 2023 мутаносибан 20.9% ва 21.4% зиёд аст. алиҷон салимзода раиси корхонаи воҳиди давлатии бонки амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон амонатбонк иттилоъ дод ки то ин дам сармояи бонк ба 919.1 миллион сомонӣ расид ки дар муқоиса ба ҳамин давраи соли 2023 17.3% афзоиш ёфтааст. фоидаи софи бонк 69.5 миллион сомониро ташкил намуд ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 20.4% зиёд мебошад. вобаста ба раванди гузариш ба низоми пардохти ғайринақдӣ, зиёд будани талабот ба пули нақд, фаъол набудани баъзе аз банкоматҳои бонк ва дигар масъалаҳо вобаста ба фаъолияти амонатбонк намояндагони васоити ахбори омма саволҳо дода посухҳои амиқ гирифтанд. дар робита ба беҳтар гардидани фаъолияти корӣ алиҷон салимзода иброз намуд ки дар ин давра амонатбонк аз рӯи фаъолияти худ 50.7 миллион сомонӣ андозу пардохтҳои ҳатмиро ба буҷети давлатӣ пардохт намудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2023 21.4% зиёд мебошад. дар иртибот ба фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ бонк инфраструктури лозимаро дар филиалу марказҳои хизматрасонии бонкӣ дар тамоми ҷумҳурӣ фароҳам овардааст ки дар ин самт натиҷаҳои самароваранд. дар охир рӯзноманигорон саволҳо дода посухҳои амиқ гирифтанд. زیاد نمودن اقتدار صادراتی کشور توسط تأسیس مرکزهای تقسیمات یکلخت محصولات و کارخانه‌های مشترک جهت خرید، ذخیره، بندوبست، مجموعه‌های انبارهای نگهداری محصولات از جمله انبارهای نگهداری سرد محصولات، منطقه‌های آماده‌نمایی پیش از صادراتی محصولات، ایستگاه ماشین‌های بارکش و صادرات منبعه محصولات کشاورزی همچون مسائل‌های محوری مورد توجه رهبریت عالی سیاسی تاجیکستان تحت کاربری رهبریت و کارمندان اگنتی صادراتی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در نیم ساله اول سال 2024 بوده است.
дар ин хусус баҳриддин сироҷиддинзода директори агентии зимнии нишасти матбуотӣ ибрози андеша карда аз раванди корҳои амалӣ аз ҷумла бунёди парки технологию логистикӣ дар ноҳияи ҷайҳуни вилояти хатлон ба хабарнигорон иттилоъ дод. лозим ба зикри хос аст ки дар натиҷаи тадбирҳои андешидашуда дар нимсолаи якуми соли 2024 тибқи маълумоти оморӣ гардиши савдои хориҷӣ 4 миллиарду 414,2 миллион долларро ташкил дод ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 992,2 миллион доллар ё 29,3% афзоиш ёфтааст. дар ин давра дар умум ба маблағи 997,8 миллион доллар маҳсулоти ватанӣ содирот гардидааст ки дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта 319,2 миллион доллар ё 47% зиёд мебошад. ҳаҷми содироти маҳсулоти саноатӣ дар ин давра 969 миллион долларро ташкил намуд ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 314,5 миллион доллар ё ин ки 48,1% зиёд гардидааст. дар ин давра тибқи маълумоти оморӣ содироти маҳсулоти кишоварзӣ дар ҳаҷми 77,1 ҳазор тонна ба маблағи 28,8 миллион доллар ба қайд гирифта шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 4,7 миллион доллар ё 19,5% зиёд мебошад. дар натиҷаи тадбирҳои андешидашуда ва амалисозии имтиёзу дастгириҳои ҳукумати кишвар дар ҷумҳурӣ дар соҳаҳои гуногун корхонаҳои истеҳсолӣ бо технологияи муосир таъсис дода шуда талаботи бозори дохилӣ, таъмин ва сохтори содирот сол аз сол ба тадриҷ васеъ мешавад, гуфта шуд дар нишасти матбуотии роҳбарияти агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. масъалаи муаррифии молу маҳсулоти ватанӣ берун аз кишвар яке аз самтҳои асосӣ ва муҳими фаъолияти палатаи савдо ва саноати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта дар давраи ҳисоботӣ ба масъалаи мазкур диққати махсус дода шудааст. ин нуктаро зимни нишасти матбуотӣ раиси палатаи савдо ва саноати Тоҷикистон Ҷумъахонзода Ҷамшед Ҷурахон баён дошт. таъкид шуд ки палата дар ҳамкорӣ бо вазорату идораҳои дахлдор, сафоратхонаҳои кишвар дар давлатҳои хориҷ ва шарикони рушд дар ташкил ва таъмини иштироки ширкату корхонаҳои ватанӣ дар 14 намоишгоҳи байналмилалӣ дар 8 давлати дунё чораҷӯӣ намуда ба ташкили 4 намоишгоҳ дар дохили ҷумҳурӣ мусоидат намуд. таъкид шуд ки дар доираи намоишгоҳ ва бизнес форумҳо дар умум 150 санади нави ҳамкорӣ миёни корхонаҳои ватаниву хориҷӣ ба имзо расонида шуданд. аз санадҳои ба имзо расида зиёда аз 90 онро ёддошти тафоҳум оид ба ҳамкорӣ, 20 санад вобаста ба содироти молу маҳсулоти ҷумҳурии Тоҷикистон ба кишварҳои хориҷӣ ва 40 санади дигарро хариди молу маҳсулот ва таҷҳизот аз кишварҳои хориҷӣ ташкил медиҳад. дар шашмоҳаи аввали соли 2024 агентии назорат дар соҳаи маориф ва илмӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати муайян намудани сифати дониш ва сатҳи дониш аз худкунии хонандагону донишҷӯён дар 674 муассисаи таълимӣ, илмӣ ва илми техникӣ санҷиши сифати таҳсил гузаронид. дар ин хусус директори агентии Муҳаммад Тоир Саидзода имрӯз зимни нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон иттилоъ дод. ба гуфтаи ӯ аз натиҷаи аттестатсияи муассисаҳои таълимӣ ва санҷишҳои сатҳи сифати таҳсил бармеояд ки нисбат ба солҳои қаблӣ дар самти таъмини асосҳои меъёрии ҳуқуқӣ, мустаҳкам намудани заминаи моддию техникӣ, таъминот бо кадрҳои омӯзгорӣ ва адабиёти таълимӣ сифати таҳсил ва сатҳи дониш аз худкунии хонандагону донишҷӯён нишондиҳандаҳои мусбат ба мушоҳида мерасанд. тазаккур дода шуд ки дар ин давра масъулини раёсату шуъбаҳои агентӣ 674 аттестатсияи давлатии муассисаҳои таълимӣ, 386 аккредитатсияи давлатӣ, 15 санҷиши сатҳи сифати таҳсилот, 129 иҷозатномадиҳӣ, 9 аз нав ба расмият дарорӣ ва 2 масъалаи қад ва боздошти амали иҷозатномаро мавриди баррасӣ қарор доданд. аз шумораи умумии 674 муассисаи таълимие ки дар нимсолаи аввали соли 2024 аз аттестатсияи давлатӣ гузаронида шудааст, 43 муассиса бинобар сабаби ба талаботи меъёрӣ мутобиқат накардан ба муҳлати 2 сол аз аттестатсия гузашта ҳисобида шуд.
донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон доманаи фаъолияти худро тадриҷан васеъ мекунад. пас аз ифтитоҳи намояндагиҳои ин муассисаи олии таълимӣ дар вилоятҳои суғду хатлон, ҳаминак санги асоси бунёди боз як филиали ин донишгоҳ дар ноҳияи Данғара гузошта шуд. Фаъолияти босамари ин муассисаҳои таълимӣ ба баландбардоштани маърифатнокии аҳолӣ ва устувории иҷтимоии минтақаҳои кишвар мусоидат хоҳад кард. иттилоъ доданд роҳбарияти донишгоҳ дар нишасти хабарӣ. таъсиси донишкадаҳои байналмилалии муассисаи давлатии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон дар вилоятҳои Хатлон ва Суғд ва гузоштани санги асос барои бунёди боз як донишкадаи дигари олии таълимӣ дар ноҳияи Данғара, инчунин таъсиси 2 пажӯҳишгоҳи илмӣ-тадқиқотӣ ва 10 маркази омӯзишӣ аз ҷумлаи муҳимтарин дастовардҳои ин донишгоҳ дар нимсолаи аввали соли 2024 дониста мешавад. Дар ин бора Асрорзода Убайдулло Саттор, ректори донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон, зимни нишасти хабарӣ иттилоъ дод. Ба таъкиди ректори ин мактаби таъсиси донишкадаҳои байналмилалии муассисаи давлатии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон дар шаҳрҳои Бохтар, Хуҷанд ва ноҳияи Данғара имкон фароҳам меорад, ки мутахассисони баланд ихтисоси рақобатпазир ва ҷавобгӯ ба талаботи бозори меҳнати дохилӣ ва хориҷӣ дар дохили мамлакат омода карда шаванд. ҷиҳати иҷрои нақшаву чорабиниҳои амалисозии стратегияи миллии рушди маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 донишкадаҳои байналмилалии донишгоҳ дар шаҳрҳои Левакан, Хуҷанд ва ноҳияи Данғара таъсис дода шуданд, ки ҳадафи асосии онҳо рушди таҳсилоти олии касбӣ дар минтақаҳо, таъмини дастрасӣ ва қонеъгардонии талаботи аҳолӣ ба таҳсилоти олии касбӣ дар минтақаҳо ва баланд бардоштани мавқеи байналмилалии кишвар дар самти таҳсилот мебошад. яке аз афзалиятҳои стратегияи соҳаи маориф дар чорчӯбаи стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 таъмини баробарӣ ва дастрасӣ ба таҳсилот мебошад. вобаста ба ин масъулин таъкид доштанд, ки таъсиси донишкадаҳои байналмилалӣ дар минтақаҳои кишвар имконият медиҳад, ки дастрасии донишҷӯён аз минтақаҳо ба таҳсилоти олии касбӣ дар чорчӯбаи меъёрҳои байналмилалӣ таъмин гардида, минтақаҳои мамлакат дар самти баландбардоштани мавқеи байналмилалии ҷумҳурӣ дар самти таҳсилот саҳмгузор бошанд. дар ҳамин росто ректори донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон таъкид намуд, ки ин амал имкон фароҳам месозад, ки бо шарофати таъсиси ҷойҳои нави корӣ, устувории иҷтимоӣ дар минтақаҳо вусъат ёфта, бо роҳи баланд бардоштани маърифат ва маълумотнокии аҳолӣ дар соҳаи таҳсилоти олӣ рушди устувори ҷомеа таъмин гардад. имсол дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳияи Тоҷикобод дар майдони бештар аз 2000 гектар картошка кишт намуданд. тибқи иттилои ҳамкорони мо айни ҳол нашъунамои зироат хуб аст ва кишоварзон тасмим доранд, ки дар мавсими ҷорӣ нисбат ба солҳои гузашта бештар ҳосил ба даст оранд. имсол кишоварзон ноҳияи Тоҷикобод тибқи нақша дар майдони 10012 гектар картошка кишт намуданд, ки айни ҳол нашъунамои картошка хуб буда, хоҷагидорон ба нигоҳубин ва ғизодии картошка машғул буда баҳри ба даст овардани ҳосили фаровон заҳмат мекашанд. иқлими ин мавзеъ барои парваришу истеҳсоли картошка мусоид буда, ҳамасола деҳқонони ноҳия тавассути дастрас намудани тухмиҳои хушсифат ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. хеле ки мебинед имрӯз нашъунамои картошка дар ҳолати хуб қарор дорад. имсол боронҳои пайдарпае ки шуда гузаштанд, ин ҳавои мусоид барои картошка фароҳам овард, ки боварӣ дорем, ки аз ин намуди зироат ҳосили хуб ба даст меорем. маҳсулотҳое ки мардуми ноҳия кишт намуданд, аз ҳозир барои хӯроки дусола, барои зимистонгузаронӣ ва захираи дусола дар амборҳо ва таххонаҳои худ захира намуда истодаанд. имрӯзҳо аз тарафи кормандони идораи беҳдошти замин ва обёрии ноҳия баҳри таъмин намудани кишоварзон бо оби полизӣ тариқи каналҳои обёришаванда хуб ба роҳ монда шуда, кишоварзон бо оби полизӣ таъмин мебошанд. идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи Тоҷикобод 11 канал мавҷуд мебошад, ки аз ин ба 1600 гектар хоҷагиҳои деҳқонии мо шартнома баста ба имзол расонида. айни ҳол тамоми каналҳои мо бо об таъмин ҳастанд, ки навбатдории шабонарӯзӣ ташкил карда аз тарафи кормандони идора. ҳамаи каналҳо монда об ҳаст ва деҳқонон обро оварда расонда истодаем.
ҷиҳати иҷрои дастури супоришии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурияи тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон оиди зиёд намудани майдонҳои кишти картошка, самаранок истифода намудани заминҳои назди ҳавлигӣ сокини ноҳия дастҷамона заҳмат мекашанд. сокини ноҳия заминҳои назди ҳавлигиашонро самаранок истифода бурда барои таъмини эҳтиёҷоти оилаи худ дар он ҳама намуди сабзавотро парвариш менамоянд. мо ҳамагӣ 54 гектар замини обӣ дорем. ҳам 54 гектар 50% заминро картошка киш кардагием. мувофиқи нақшамон. картошка ҳоли дар вақти хеле дида истода вақти нашн аммо 3 маротиба об додагием, дору додагием. имсол нисбати солҳои гузашта боришот анда зиёдтар омадак, неки боварие ки шуд кишти ҳосили картошка хуб мешавад. то 250 то 280 центнер аз гектар мо иншоалло ки ҷавомарӣ карда метавонем. бағайр имсол заминҳое ки мо ҳозир дорем дар имсол заминҳои коллективӣ имсол хоҷагӣ ия назди ҳалгиё намин участкаи назди ҳалгӣ бинед чӣ хел картошка шунас амош хубай анамиёд ҳар як кадми ҳамин кам 2 тонн 3 тонн картошка ҷамъоварӣ менатира мо ҳамин воситаи зиндагӣ ҳамин мардим ҳамин кистони мамакани мо ҳамаш вобастагӣ ҳамин чӯчкору меҳнати ҳалол ҳамин деҳқоноай ҳосили хуб ҷамъоварӣ мекунад ҳамин участкаи назди ҳалгӣ набинӣ чӣ хел картошкаш хуб нашнамо дора мумкин аст ки то 300 центнер аз гектар ин ҳосил ҷамъоварӣ кардан мумкин аст. сокини ноҳияи тоҷикобод дастурҳои пешвои муаззами миллатро амиқан дарк намуда бо иҷрои саривақтии ин супориши муҳим дар таъмини амнияти озуқаварии мамлакат саҳми муносиб мегузоранд. айни ҳол дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти шаҳри ҳисор озмуни беҳтарини шаҳраку деҳот, деҳа, маҳаллаи аҳолинишин ва хонаи беҳтарин идома дорад. воқеан ҳам бояд зикр намуд, ки ба роҳ мондани ин озмун ба сатҳу сифати зиндагии аҳолии деҳот таъсири мусбӣ расонида, зеро дар баробари ободу зебо гаштани гӯшаҳои дурдасти мамлакат ҳамчунин фарҳангу маърифати ватандории мардум низ ба маротиб боло рафт. ҷузъиёти мавзӯъ дар гузориши ҳамкори мо Бахтиёр Қодирзода аз шаҳри ҳисор. бо мақсади сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар самти ободонӣ ва самаранок истифода бурдани замин, вусъат додани корҳои ободонию созандагӣ, ҷалби сармояи ватанӣ, мусоидат ба рушди иҷтимоию иқтисодӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, ташвиқу тарғиб ва дастрас намудани таҷрибаи пешқадам, гиромидошти арзишҳои ваҳдати миллӣ, таҳкими соҳиби истиқлолӣ, тарғиб ва оммавигардонии суннатҳои беҳтарини миллӣ дар шаҳри ҳисор озмуни беҳтарин шаҳраку деҳот, деҳа, маҳалли аҳолинишин ва хонаи беҳтарин баргузор гашта истодааст. дар ин озмун сокинони ватандӯсти ҷамоати деҳоти дурбад низ иштироки фаъолона доранд. дар бисёр ҷойҳои кишварамон гармиҳои ниҳоят дараҷа баланд шуда истодааст. ҳарорати кураи замин умуман худ аз худ зиёд шуда истодааст, ки дар бисёр ҷойҳо сӯхторҳо пайдо шудагӣ, заминҷӯбиҳо пайдо шудагӣ. барои ин пешвои миллата таклифашон бисёр айни муддаост. мо бояд донем, ки ҳар як дақиқа, ҳар як нафасе ки мо мегирем ва мо самаранок бояд истифода барем. ҳар як ваҷаби замини назди ҳавлигимона пурсамар истифода барем, аз вай 2-3 ҳосил гирем. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор ҷиҳати тақвият бахшидани корҳои фаҳмондадиҳӣ бо усули хона ба хона, ҷиҳати риояи қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии тоҷикистон ва дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак, самаранок истифода намудани заминҳои наздиҳавлигӣ, саҳмгузорӣ дар корҳои ободониву созандагӣ, сарсабзу хуррамгардонии ҳар гӯшаи диёр, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба гурӯҳҳои террористӣ ва экстремистӣ ва дигар масъалаҳои мубрам бо аҳолӣ суҳбатҳои рӯбарӯ доир менамоянд. мо дар ҳамин замини назди ҳавлигимон 2 сотиқ замин буд. 80 кило картошка кишт кардем, чиндем, ҷошда кишти такрорӣ макас вай кардем. ҳозир мака мисол ки дар нашу намояй маҳсулоте ки мо ин замин гирифтем, якум маҳсулоташ то ояндаи моя бас чиз мерасона хӯрокамона захира монда ҳастад. мисол мана мо вай карӣ содем, камтар пиёз кордагӣ будем, ҷои вай чиндем пиёза вай кардему, ҷои вайда мисол ки луби коридем донагӣ.
خواه بالگار کردیم بایم جان گرفتیم با من پمیدور و ایسوس همین گویا که خود ما با خود ما همین وای کاری شدیم دا оилаи ашуруфҳо барои дастрас намудани маводи ғизоӣ аз ҷумла гӯшт шир ва маҳсулоти ширӣ инчунин маҳсулоти ниёзи аввали кишоварзӣ ба бозор эҳтиёҷ надоранд ва аз ҳисоби мақсаднок истифода бурдани қитъаи замини назди ва нигоҳбини хуби чорвои хурду калон ки дар манзили истиқоматӣ парвариш меёбанд рӯзгорашонро таъмин менамоянд. дар қитъаи замини назди ҳавлигӣ ҳамзамон дарахтони гуногуни мевадиҳанда мавҷуд аст ки аз он ҳамасола то 4 тонна ҳосил мегиранд. имрӯзҳо аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор бо мақсади дар сатҳи баланд ҷашн гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон озмуни беҳтарин шаҳраку деҳот, деҳа, маҳалли аҳолинишин ва хонаи истиқоматӣ дар ҷамоатҳои ҳудуди шаҳри Ҳисор баргузор гардида истодааст. ҳадафи асосии озмун тарбияи ватандӯстӣ, хештаншиносӣ, ободкорӣ, зебоишиносӣ, ҳифз доштан ба арзишҳои миллӣ, ифтихор аз анъанаҳои миллӣ, истифодаи самараноки заминҳои назди ҳавлигӣ ва ҳифзи муҳити зист мебошад ки дар ин раванд сокинони ватандӯсти ҷамоати деҳоти Дурбат бахшида ба 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ намуда озмуни мазкурро дар тамоми деҳаҳои ҳудуди ҷамоат дар сатҳи зарурӣ баргузор намуда истодаанд. имрӯз ки мо зергурӯҳҳои корӣ бо дастури мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор дар ҷамоати деҳоти Дурбат вобаста ба пешвозгирӣ ин ҷашни миллӣ яъне 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста гардидаем кӯшиш ба харҷ мекунем ки тамоми сокинони ҷамоати деҳоти Дурбатро ба корҳои ободониву созандагӣ даъват намуда ҳисси ватандӯстиву хештаншиносии онҳоро дучанд баланд бардошта то ин ҷашни муқаддасро дар як сатҳи зарурӣ пешвоз гирем. сокинони шаҳри Ҳисор ҷиҳати татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегӣ таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми назаррас гузошта ҷиҳати зиёд намудани маҳсулоти кишоварзӣ аз шароиту имконоти мавҷуда самаранок истифода мебаранд. бо фарорасии мавсими гармо сокинон бо нишонаҳои гуногуни бемориҳои мавсимӣ ва сироятӣ ба муассисаҳои тиббӣ муроҷиат мекунанд. дар минтақаи бохтари вилояти Хатлон ки аз дигар шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ боду ҳавои гармтар дорад, шурӯъ аз рӯзҳои аввали моҳи июн ҳарорат ба тадриҷ боло рафта боиси хуруҷи бемориҳои сироятӣ алалхусус дарунрав гардидааст. имсол шумораи бештари сокинон бо нишонаҳои гуногуни бемориҳои мавсимӣ ба муассисаҳои тиббии шаҳру навоҳии вилоят муроҷиат мекунанд. табибон изҳор медоранд ки яке аз роҳҳои асосии пешгирӣ аз бемориҳои мавсимӣ миёни кӯдакону наврасон ин ҳифзи онҳо аз шуои офтоб ва риояи қоидаҳои санитарию эпидемиологӣ мебошад. ҳамкоронамон Муҳаммадризо Шарифзода ва Толибҷон Сайфов мавзӯъро идома медиҳанд. шурӯъ аз аввали фасли тобистон ва як бора боло рафтани ҳарорати ҳаво миёни сокинони вилояти Хатлон бемориҳои гуногуни сироятӣ мушоҳида мешавад. аз ҷумла дар ин шабу рӯз ба шуъбаи бемориҳои сироятӣ беморхонаи клиникии вилоятӣ ба номи Бури Воҳидови вилояти Хатлон сокинони синни соли гуногун ба хусус кӯдакон вобаста ба нишонаҳои бемориҳои мавсимӣ ва сироятӣ муроҷиат мекунанд. чун ҳамвақта ба ҳамаи мо маълум аст ки бо фарорасии фасли гармии сол миқдори бемории сироятӣ аз он ҷумла бемории сироятӣ шадди роҳии нафас ба дар байни кӯдакони то синни 5 сола зиёд мешавад. ин ҳам бошад яке аз сабабҳои асосии миқдори зиёд шудани бемории сироятии кӯдакона ин бо фарорасии фасли гармии сол ин риоя накардани гигиенаи шахсӣ дар байни масалан кӯдакони то синни 5 сола мебошад. яке аз сабабҳое ки ин бемориро ба вуҷуд меорад ин фасли гармии сол мебошад ки ҳарорати баланд ин бемориро ба вуҷуд меорад. дуввум сабабе ки ин бемориро ба вуҷуд меорад ин афзоишёбии барангезандаҳое ки ба бемории шадиди меъда рӯда дохил мешаванд, хусусан дар фасли гармии сол ин афзоиш меёбад, инкишоф меёбад, зиёд мешавад. ин бемориҳо фақат дар байни кӯдакони то синни 1-2 сола ва баъзан то 5 сола
ва хӯрдан мумкин аст. ба гуфтаи табибони сироятшинос мавсими гармо омили афзоиши микроорганизмҳост. дар ҳоле ки рӯзҳои гармтарини фасли тобистон сипарӣ шуда истода бошад ҳам бояд огаҳӣ дошта бошем ки дар ҳолати беэҳтиётӣ кардан шахс метавонад ба ҳар гуна бемориҳои мавсимиву сироятӣ гирифтор шавад. зеро ҳарорати баланди ҳаво боиси афзудани бемориҳои дарунравӣ ба хусус миёни кӯдакон ва наврасон мегардад. таври табибон иброз медоранд аз аввали мавсими гармо ба шӯъбаи бемориҳои сироятӣ 41 нафар кӯдакон бисарӣ гардиданд ки аз ин шумора 17 нафарашон аз ҳисоби гармии ҳаво ба бемории меъдаю рӯда ва 24 нафари дигар бошад ба дигар намуди бемориҳо гирифтор шуданд. тавсия доданд ки тез об тен гармияй тез дорвоша тен сари вақт аз гармиё эмим дорен мевагӣ натен чизое ки ами залал дора айни вақт ки кӯдака шикамдар мекунад. ба дигарон модарон тавсия медиҳам ки дар айни ҳол ами вақти гармияй кӯдакҳошона ба берун намонанд дар офтобӣ. хайне ами ай гармиё нигоҳ кунанд фарзандошона ай бисёр ай гармӣ мешави ҳаворо гармӣ шаби берада кам гардонанд ҳавоҳои гарма ой хунук натан хайне ами чиёи кему дар кор нестайшона хай нахӯранд ҳамора. аз ин рӯ табибон ба ҳамаи падару модарон мерасонанд ки кӯдакони худро аз гармии сӯзони офтоб ҳифз намуда зери сояи дарахтон назди кӯл ва ё ҳавзаҳои хонаҳои худ нигоҳ доранд ки ҳарорати гармии зиёд ба бадани онҳо таъсири манфӣ нарасонад. табибон иброз медоранд ки дар рӯзҳои гармии тобистон бояд аз истеъмоли хӯрокҳои зудвайроншаванда худдорӣ намуд. дар ин мавсим бештар истеъмоли меваҳои тару тоза ва шарбатҳое аз меваҳо ба солимии инсон муфид аст. ҳамзамон табибон аз сокинон даъват ба амал меоранд ки ба хотири ҳифзи солимии хеш ва аҳли оилаи худ бо риояи тарзи дурусти истеъмоли ғизо ва нӯшобаҳои ташнашикан инчунин қоидаҳои санитарию гигиениро ҷиддӣ риоя намоянд. гузориши муҳаммадризо шарифзода Толибҷон Сайфов барои барномаи иттилоотии Навид аз шаҳри Бохтар. кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо ниҳодҳои зертобеи худ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат курсҳои омӯзишии кӯтоҳмуддатро роҳандозӣ кардааст. ҳадаф аз ин омӯзишҳо баландбардоштани рӯҳияи ватандӯстии сокинони мамлакат ба хусус ҷавонону наврасон мебошад. ҳамкорони мо мавзӯъро аз шаҳри Исфара идома медиҳанд. дар шаҳри Исфара дар доираи лоиҳаи баландбардоштани малака ва дониши субъектҳои дахлдори давлатӣ ва ҷамъиятии кор бо ҷавонон дар ҳамкорӣ байни мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар шаҳр, кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Ассотсиатсияи миллии волонтёрони Тоҷикистон ва ташкилоти ҷамъиятии ҷавонон созандагони ватан нишастҳои омӯзишӣ доир гардиданд. чорабинии мазкур дар ҳошияи дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ-Раҳмон ҷиҳати такмили сатҳи дониш ва малакаи субъектҳои соҳаи кор бо ҷавонон дар самти татбиқи босамари сиёсати ҷавонон бахусус дар ҷабҳаи тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва худшиносии миллӣ муқовимат бо падидаҳои номатлуб аз қабили шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро ташкил ва гузаронида шуд. дар ҷараёни нишастҳои омӯзишӣ намояндагони воҳидҳои сохтории марбутаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, масъулони ҷамоатҳо, раисони кумитаи маҳаллаҳо, ходимони дин ва фаъолони маҳаллаҳо аз маркази шаҳру 12 ҷамоатҳои шаҳраку деҳот иштирок намуданд. зимнан аз ширкатдорон минбаъд таҳия ва амалисозии лоиҳаҳо ва барномаҳои гуногуни ба тарбияи фарогирии ҷавонон ва дастгирии онҳо ҷиҳати ташаккулёбӣ ва дарёфти мавқеи муносиб ва устувор дар ҷомеа тақозо мегардад. боиси зикр аст ки лоиҳаи баландбардоштани малака ва дониши субъектҳои дахлдори давлатӣ ва ҷамъиятии кор бо ҷавонон дар шаҳрҳои Душанбе ва Исфара, ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров, Рӯшон, Лахш, Фархор, Панҷ ва Носири Хусрав амалӣ гардида истодааст. баъд аз як моҳ донишгоҳу донишкада коллеҷу литсейҳо ва муассисаҳои таълимӣ дари худро барои хонандагон боз мекунанд ва соли нави таҳсил оғоз меёбад. ба ин хотир дар ҳамаи муассисаҳо таъмири асосӣ ва ҷории биноҳои таълимӣ ва иншоати ёрирасон идома дорад. аз рафти корҳои таъмирӣ дар муассисаҳои таълимии шаҳри Кӯлоб ҳамкоронамон гузариш медиҳанд.
калонтарин муассисаи таълимии олӣ дар минтақаи Кӯлоб донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абуабло Рӯдакӣ ба шумор меравад ва имрӯзҳо дар ин донишгоҳ таъмири биноҳои таълимӣ ва омодагӣ ба соли нави таҳсил идома дорад. Давоми 5 соли охир бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон шароити омӯзгорону донишҷӯён беҳтар гардидааст ва ҳамасола дар таътили тобистона аз рӯи нақша ҳамаи биноҳои донишгоҳро таъмир менамоянд. шӯъбаи идора ва хоҷагии донишгоҳи давлатии Кӯлоб бо мақсади сазовор пешниҳоз гирифтани соли нави таҳсил дар доираи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон нақша чорабиниҳо таҳия намуда, тибқи нақшаи таҳияшуда шуруъ аз моҳи май корҳои таъмириро дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абуаблои Рӯдакӣ ба роҳ мондааст. Тибқи нақшаи корӣ дар ин росто факултети химия, биология ва география, факултети молиявӣ ва иқтисодӣ, факултети иқтисод ва идора, филологияи тоҷик ва журналистика, факултети таърих ва ҳуқуқ ва муносибатҳои байналмилалӣ пурра аз таъмири ҷорӣ бароварда шуда ва шӯъбаи муҳосибот низ аз таъмир бароварда шуд ва айни замон корҳои таъмирӣ дар хобгоҳи донишҷӯён рафта истодааст ва боварӣ дорем ки то моҳи сентябри соли ҷорӣ пурра корҳои таъмириро ба охир мерасонем. дар нишасти матбуотӣ бо доираи васеъи рӯзноманигорон ректори донишгоҳ аз муваффақиятҳо дар 6 моҳи соли сипарӣ гардида ёдрас шуда иброз дошт ки бо дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат бо фармоиши муассисаи давлатӣ дирексияи сохтмони иншоотҳои ҳукуматии дастгоҳи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои донишгоҳ боз як бинои баландошиёнаи таълимӣ сохта мешавад ки чанд факултаи донишгоҳ дар он ҷойгир хоҳанд шуд. дар муассисаи давлатии таълимӣ коллеҷи тиббии шаҳри Кӯлоб ба номи Раҳматулло Раҳмонзода Азиз низ таъмири биноҳои таълимӣ ва хобгоҳи донишҷӯён бо маром ҷараён дорад. дар корҳои сохтмонӣ беҳтарин сохтмончиён ҷалб карда шуданд ки ҳамарӯза бо истифода аз масолеҳ хушсифати сохтмонӣ синфхонаҳо, кабинетҳои фанӣ, иншооти ёрирасон ва утоқҳои хобгоҳро таъмир менамоянд. дар муассисаи давлатии таълимӣ айни замон корҳои таъмирӣ рафта истодааст. бинои таълимӣ рақами 1 аз таъмири капиталӣ бароварда шуд. айни замон дар бинои таълимӣ рақами 2 кор рафта истодааст ва хобгоҳи донишҷӯ духтарон таъмир карда истодем. то оғози соли нави таҳсил як моҳи дигар боқӣ мондааст ва дар ҳамаи муассисаҳои олии касбӣ ва коллеҷу литсейҳо корҳои таъмириро вусъат мебахшанд. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи Навид. рақобатҳо барои дарёфти ҷомеи Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи олии мамлакат идома доранд. Дар даври якҳаштниҳоии ин рақобат дастаҳои Файзканди ноҳияи Восеҳ ва Хуҷанди шаҳри Хуҷанд миёни ҳам рақобат карданд. вохӯрии дастаҳо дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Данғара баргузор шуд. бозии дигари даври якҳаштниҳоии ҷоми Тоҷикистон 2024 бо иштироки дастаҳои Файзканди ноҳияи Восеҳ ва Хуҷанди шаҳри Хуҷанд баргузор шуд. бозии мазкур дар варзишгоҳи деҳоти хуррамзамини ноҳияи Данғара ҷараён гирифта, аллакай аз дақиқаҳои аввали майдондорӣ меҳмонон бартариро ба даст гирифтанд. голи аввали дидори имрӯза дар дақиқаи 23-юми майдондорӣ аз ҷониби футболбози тоза ба даста ҳамроҳ шуда Нозим Бобоҷонов вориди дарвозаи рақиб гардонида шуд. дар идомаи майдондорӣ бошад саъетараш дар дақиқаи 32-юми бозӣ футболбози хориҷии дастаи меҳмонон Деян Тумбас голи дуюми дастаашро вориди дастаи Файзканд намуд. ҳамин тариқ қисмати аввали майдондорӣ бо ҳисоби 0-2 бар нафъи дастаи меҳмонон анҷом пазируфт. дар нимаи дуюми майдондорӣ бошад бо ба майдон омадани Артём Сердюк ҳуҷумҳои дастаи Хуҷанд дар назди дарвозаи рақиб афзун гардид ва ниҳоят баъди хатои ҳимоятгарони дастаи соҳибони майдон дар ҷаримагоҳи худ довари марказӣ ба дарвозаи Файзканд зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин намуд ки Артём Сердюк имконияти мазкурро ба гол анҷом дода дастаи Хуҷандро бо ҳисоби 0-3 пешсаф намуд. дар дақиқаи 87-уми майдондорӣ бошад футболбозони дастаи Файзканд дар як ҳуҷуми тезкори худ ҳимоятгарони дастаи Хуҷандро водор ба қоидаситезӣ намуданд ки дар ин ҳолат низ довари марказӣ бе дудилагӣ зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин намуд. имконияти мазкурро ҳамлавари дастаи Файзканд Гурез Аслонов ба гол анҷом дод ва бозии мазкур низ бо ҳисоби 1-3 бар нафъи дастаи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд ба анҷом расид.
бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилооти навид. манзури шумо. барномаҳои дигар телевизиони Сафина идома дорад. дар давоми шаб бароятон истироҳати хубу хушро таманна мекунем. хайр.